Алиесим Шарипов бо шумо ҳастам. Муҳаммад Шарипов. имрӯза видео мешавад аз рубрикаи видеоҳои даҳшатнок, яъне ки мо абзор мекунем видеоҳои даҳшатнокро ки дар интернет афтидагиянд. ҳамроҳи шумо тамошо мекунем ва фикрҳои худмона дар ин бора баён мекунем. як намуд камераҳое ҳастанд ки шабона рӯзӣ ҷангала мепоянд ва ягон чизҳои ғайриоддие ки бо ҳайвонҳо рух мета дар ахудникҳо намоиш метаҳанд ва мешавад ҳамин хел ҳолатҳое ки хеле ҳам чизҳои даҳшатнок ва ҷолиб дар ин камераҳо меафта ва мо ҳоло ҳамроҳи шумо ҳамин гуна видеоҳоро тамошо мекунем ки тавассути камераҳои шикорӣ ба навор гирифта шудагиа. ва бародаро иҷозат батеҳед ки ман на танҳо ҳамроҳи шумо тамошо кунам ва балки фикрҳои худма бугум. мумкин е ки вақте ки ман ягон фикри худма дар бораи ягон видеоҳо мегум, страшни будани ура чихе бугум ҷазир мекунем. агар ки шумо да маъқул набоша, мисол бугу ки фикрҳои худа дигар нагӯ, мо ҳам хелмон дурӯғу рост ҳам боша тамошо кунем. так что дар комментария бинависед дархостотона. ама ки ма камераи шикорӣ дора ки дар хонаи бобову бибим насб карда шудагиай ва бобову бибии ма мурдагиянд, хона боша бесоҳибай. این камера се расм сабт мекуна ҳамун вақте ки агар ки ҳаракат рух буда. мақсад камазраф да флеш-картаро бисёр истифода намекуна. ва ин расме ки шумо мебинен дар се расме ки дар ҳоли ҳаракат камера ба навор гирифтагиай дар як таи ӯ афтидагиай доли секунд ҳамин расма қапидагиай. албатта ки ин расм дар байни тамоми тамошобинои интернет як фурори калон ба миён овардагиай ки ҳама фикр мекуна ин ягон рӯҳай ё ин ки ягон девонае ки ай девонахона гирифтагиай. шумо боша фикрҳои худтон дар комментария бинависен. амма боша бовар намекунам ки призрак боша. видеое ки баъдан тамошо мекунем, кӯдакҳоро ва одамое ки хеле ҳам эҳсосиянд аз назди камера аз назди экран дур кунен. баъдан тамошо мекунем. ман огоҳӣ кардам ва дар комментария ҳархе гап нагӯен. касе чӣ гапе гуфт взаимна. ҳамун ссилкае ки тира дар бурди ҷангувару бузингаро имконият метаҳад ки пул кор кунем. фаромӯш накунед дар вақти полни регистратсия кардан промокоди канала истифода барои бонус ба даст овардан. тамошо мекунем видеоро. кадрое ки ҳоло мо шумо тамошо мекунем хеле ҳам сахт обсужда доранд дар интернет ва одамон мехоҳанд фаҳманд ки ин чияй ё ин ки кияй ва чӣ кор мекард дар ин ҷо дар асл. инами хушучаи чорчашма любительницаи чунин кора, яъне ки соҳиби ҳамин камераи шикорияй ва камераи ӯ чунин кадра ба навор мегирад. карочи яъне ки чунин чиза ба кадр ҳамин чиро сурат мегирад. яъне ки ба гуфти ӯ тавонист ки ҷодугарои луча вообще луча нест. карочи ҷодугарои ним луча ба навор бигирад дар ҳоле ки ӯ ҷасади мурдаи ҳайвонора мехӯрданд. ҳай кор дар назди хонаи ҳамин зан рух метавад. яъне ки ба гуфти ин зан ӯ камерара рост мекунад дар назди хонаш, яъне ки дар ҷое ки як ҳайвон мурдагиай оҳу ва ӯ мехоҳад ки ягон ҳайвонҳои дарандаи дигара ба навор бигирад ки ин ҷасади оҳура хӯрданӣ меоянд, лекин ӯ як чизеро ба навор мегирад ки интизор набуд. албатта ки ин кадр тамоми тамошобинои интернета ба ҳайрат меорад. ӯ фикр мекунанд ки ягон намуд расмҳои ҷодугарие ки ҷодугаро дар болои ҷасади ҳайвон мегзаронданд. мо шумо бошад тамошо мекунем ва анализ мегзаронем ин кадра. якумш ки соҳиби камера ин занай ва аз афташ маълумае ки ҳамин зане ки гӯё ба навор гирифтагиай ҳамчун ҷодугар телосложениеш ба худаш монандай совпадение не думаю. дигараш ки дариҷа и боша ба ҷо кардагиай агар ки дошта боша дар аслам намедонам чихе мумкин ки аз хотири на он қадар зебо буданаш. агар зебо мешид ба ҷо намекард ва ин нишон метавад онеро ки ҳамин зане ки дар кадр шумо дидестен аз вуҷуд доштани камера дарак дора вагарна пинҳон намекард. дуюмуш ӯ латае ки дар миёнаш бастагиай чихеле ки шумо мебинен тозаай ва сафедай. хатия кадр чорни белияй маълумае ки тозаай. ин чӣ гуна ҷодугарае ки дар дуруни ҷангал ба чунин либос мегарда ва либосҳои ӯ ҷазир намешавад. ё ин ки стиральни машинашон хеле ҳам зур кор мекунад ё ин ки хеле ҳам шайтонай. дуюмаш ки чихеле ки шумо мебинед ҷодугара мӯйҳои сараш дар рӯш кашолай. барои чӣ хотир? ба фикрам ки мӯи сар обычно
агар ки ба ходи худаш монӣ дар пушти сар кашол мешавад, на ин ки дар рӯ. Мумкин аст ки ин зан аз пешониш мӯҳ мебароварда бошад. Агар чунин бошад, дар аслан ӯ ҷодугар ки ягон ҷодуш аз ҳад сашидагию аз биниву рош мӯҳ бароварда. Дигар чизе ки дар ин кадр ман мебинам ва маро ҳайрон мекунад ки барои чи чунин кор рух додагия, яъне ки чӣ хеле ки шумо мебинед дар паси пойҳои ин зан ду пои дигар ай ва ин ду по боло надора. Болош дар куҷоай? Мумкин ки то миёнша ин ҷодугар хурда боша ва танҳо пош монда боша. Яъне ки аниқтараш ин ҷодугар барои хурдани ҷасади оҳу неву, барои хурдани кадом одам омадагиай. Ва ягон кас дар тамошо кардани ин видео гап намезанад дар бораи оне ки ду пое ки дар назди ин занай, ин пойҳои кияй. Ба гуфти ма ки ин фейкай. Просто ин зан хостае ки карочи танаша нишон буда. Кош ки хушрӯ боша. Ва ин кадре ки шумо дидестен, кадри ҳамин ҷоай дар рӯз баъди сайругашт кардани ҷодугар ва гурбае ки шумо дидестен, ҳамин гурба гуфтестае ки рӯшонасиё мекунанд. Кадре ки ҳоло ман мехостум барои шумо нишон битим, албатта ки ман нишонтон метиҳам, фақат сабр кунед, тамошо кунед то охира, гӯш кунед ман чӣ мегӯям, мӯзии сарости ман нашин. Яъне ки ин кадра ман дар шумо нишон дода наметавонам ба хотири оне ки хеле ҳам безебай ва YouTube метавонад ки видеоро маҳкам кунад. Яъне ки ин кадра ҳамчун оҳуи зомби муаррифӣ кардагиам барои он хотире ки ними ҷисмаш нест. Ва албатта ки ман шуморо зех карда нестам. Шумо метавонед ин видеоро пурра дар Telegram канали ман тамошо кунед. Ссилкаи Telegram канал дар якум комментария закрепид шудагиай. Якум комментария ман хеле ҳам комментария хубе бардоро. Дар ҷо ссилкаи Telegram канал, ссилкаи магазин, ссилкаи бозӣ, бисёр чизо авҷара хабар бигирен. Видеое ки айни замон мо шумо тамошо мекунем, ира дар интернет муаррифӣ мекунанд ҳамчун видеое ки хеле ҳам даҳшатнокай ва ҳеҷ кас намедонад ки ин видео чие. Бисёриҳо мегӯянд ки ягон намуд призрака ё ин ки НЛО летающий объект, яъне ки чизҳои инопланетянин. Ва дар асл агар тамошо кунем, ин наметавонад НЛО боша ё ин ки ягон инопланетянин, ба хотири оне ки дар ӯ параи кадр мо мебинем як чизи зиндара рафтеста ва и дар муқоиса ба ӯ хеле ҳам хурдай. Ба фикри ма боша, агар ки хубтар тамошо кунем, ин чӣ хеле ки шумо мебинед як хати ростае ки дар атрофаш ба мисли як спиралвори чизи тохурдагие ки дар асоси ҳамин ӯ парвоз кардестай. Яъне ки чунин растение ҳастай. Агар ки шумо дида бошен, ҳамин гуна алафора чунин барг доранд ки баргошон дар атрофшон печидагиай. Ман фикр мекунам ки ҳамин чизае ва оном ҳайвоне ки рафтеста дар оҷа гузидае ва и дар гузи ӯ паридае. Всё. Фикри ман ҳамиае. Шумо метавонед фикротно дар комментария бинависед. Шикорчиҳо аз Австралия дар шаби танҳои беодам рафтеста буданд ки ногаҳон чунин чизи ғайриодиро мебинанд. Яъне ки ин чизи ғайриодӣ дар назди мошини ӯ ин тарафу он тараф мерафт. Дар аввал ӯ хиёл мекунад ки ин ягон ҳайвоне. Мошинша манъ карда мехоҳад ки ира бонавор бигирад. Агар ки мо хубтар тамошо кунем, ин наметавонад ки ба ҳайвон монанд бошад, барои он хотире ки танаш дарозае ва поҳош аз дастош дида дарозтарае. Аниқтараш ин монандае ба одам, лекин одам наметавонад ки чунин хароб боша ба мисли ин. ҳозир маро надидестен, агар медиден бовар намекарден ки одам метавонад чунин хароб боша. яъне ки хорошо, агар ки ман чорғовак мерафтам, ба монанди ҳамин мешидам. Лекин як савол ба миён меяд дараҷа ки барои чи ин ҳайвони намедонам беақл ё ин ки баақл ё ин ки даҳшатнок ё ин ки хубакак дар назди мошин ин тараф он тараф рафтан мегирад, медонад ки фарошгирёна. Барои чи? Барои чи? Фаҳмидае ки дар YouTube тамошош мекунад дар канали Сем Шарипов? Яъне ки ин нишон медиҳад ки ишам фейкай. Ман медонам бародаро, шумо вақте ки видеоҳои страшилка заказ мекунед, шуморо намефурад ки вақте ки ман бигӯм фейкай. Лекин блин, ман мегӯм ки и фейкай. Нафуратон отписаться кунед. Якчанд ҳафта пеш политсияи Менсфилд, штати Вайоминг ба расследование оғоз мекунад баъди дарёфт кардани изҳои хеле ҳам калон. Вақте ки ӯ ин гуна изҳои калонро мебинанд, гумонбар мекунанд хирсҳоро ё ин ки ҳайвонои дарандаи азимҷусара ва барои ҳифз кардани шаҳр мехоҳанд ки ин корро пешгирӣ кунанд ва ӯро аз назди шаҳр бигрезонанд. Ва албатта ки барои дафт кардани ҳайвонҳои даҳшатнок ту бояд аввал ӯро бишносӣ ки киянд. Шикорчиҳо камераҳои худшона насб мекунанд ва боварӣ надоштанд ба он чизе ки дар асл дар камера мебинанд. Албатта дар аввал дар кадр чизҳои оддӣ мебинанд ба мисли енот, оҳу ва дигар ҳайвонои дарандаву чаранда. Лекин
як чизи хеле ҳам ҷолиби дига ҳам дар кадр меафта ва дар назди як оҳучаи базебаки майдачаи хушрӯяк як одам пайдо мешавад. Дар аввал рӯшсоз наметова ва барои рӯшсоз тофтан ӯ дар назди камера меиста ва пеш меояд. Яъне ки аз ин рафтори ӯ бармеояд ки ӯ аз вуҷуд доштани камера дарак дорад ва тамоми одамое ки ин кадра дидан ба ҳайрат меоянд, як хелиш тар мекунанд, намедонанд ки ин кас кияй ва барои чӣ чунин рафтор кардеастай. Ҳама дар тарсу ҳаросанд, лекин ягон кас фикр намекунанд ки агар ки ягон ҷинояткор мебуд ё ин ки ягон чизи бадҳайбат мебуд ки рӯш намедонам модар зоти ҳамин хел сразу ҳамин таваллуд шиданаш сразу пир шидай, хеле маршинои калон шидай, барои чӣ ба назди камера омадеастай. Вақте ки ба назди камера омад, камерара дид, агар ки дар асл ягон шахси бадхоҳ мебуд ё ин ки ягон ҷинояткор мебуд ё ин ки ягон ҳайвон мебуд, якум коре ки ин мекард, камерара мегирифт мерафт. Хай намедонам чӣ кор мекунад камера, навряд ли блогерӣ мекунад, но мақсад нобуд мекард камерара. Аз нигоҳ кардани ӯ дар назди камера маълуме ки ин камерара туғрӣ накардаастай, мисоли хиёли ягон духтар накардай. Понятное ки ӯ фаҳмидаастай ки чизе ҳастай ки навор мегирад ва ӯ дар назди камера ин қадар пазирувад карду хест рафт? Не, албатта. Ба фикри ман ки ин фейкай. Видеое ки айни замон тамошо мекунем, ин ҳам тавассути камераи шикорӣ ба навор гирифта шудагиай ва хеле ҳам байни одамо тарсу ваҳма ба вуҷуд овардагиай. Наход ки ягон чизи ғайриоддию даранда дар кадр афтидагӣ бошад. Ҳоло мо шумо тамошо мекунем. Яъне ки баъди тамошо кардани ин видеои как будто ки ҷолиб, одамо фикр мекунанд ки як намуд чизе ҳастай ки легенда ҳастай дар бораи ҳамин. Ҳоло шумо дар назди экран мебинедша, ин ҳамунай. Вапше ин ҳамун буданша ки ман намедонам, ман дар аниқтараш ман бовар надорам ки худи ҳамин чизе ки ӯра ба хиёлӣ кардиян ҳаминам ростӣ бошад. Барои чӣ хотир одамоира чизи даҳшатнок хиёл мекунанд? Ба хотири оне ки пош дарозай, дастош калта ба мисли одамай ва калаш боша майда. Ну хай калаш майда будан ин маънои ӯра надорад ки ягон чизи даҳшатнокай. Бисёр чизое ҳастай, бисёр одамое ҳастай ки калашон майдаай дар ин замон. Мақсад мағзшон майдаай. Калашон калон боша, хай берношон жир гирифтагиай хароб шава, и қарак мешава. Ва агар ки ягон чизи даҳшатнок мебуд, ай физиономияш маълумае ки и по дора. Чӣ ба дастош ра гаштиса? Пош қувват надора чӣ? Рост ра мегашт? Ну нилагиш на, ма фикр мекунам. Так что ба фикри ман ки ям фейкай. Кадре ки айни замон мо шумо тамошо мекунем, ям тавассути камераи шикорӣ ба навор гирифта шудагиае ки чизи дар болои мост шиштагӣ дар дуруни об меафта. Ба мисли ба назар мераса ки ё ин ки ховуш бурд, ё ин ки пиён буд, ё ин ки ягон чизатагӣ буд. Короче, случайно гӯё ки хеле якеме ғалти кунам хеле мешавад. Яъне ки чизе ки ғайриоддӣ как будто ки одаморо ба ҳайрат овардагиай, и намуди зоҳирии ӯай ки рӯш чум чӣ хеле метава сафед гӯё. Хай агари хеле бигирем, ҳоло дар айни замон любой духтари косметика кардагӣ ҳамин гуна ба назар мерасад, не? Ва барои доказат кардани гапи ман инаиша чӣ ба ҳеч ка аҳамият надодай. Яъне ки арӯз шуд дар болои мост шиштагиай, ҳоло наафтидай. Ба фикри ман оли косметика кардагӣ нест. Видеое ки ҳоло мо шумо тамошо мекунем, дар инҷа як оҳучара ба навор гирифтагианд ки видеое ки айни замон мо шумо тамошо мекунем, дар инҷа ба навор гирифтагианд як оҳура ва ҷолибиш дар инҷа онае ки ин оҳу ба ҷое ки аз назди камера дур бигреза, наоборот ба тарафи камера медава. Ба ғайр аз ин ҷолибиш бо дар инҷа он мешава ки вақте ки аз назди камера дур мешава, дарҳол бо пайдо мешава. Чо пайдо шав? Гӯё ки телепортатсия кардагӣ боша, сафар дар замон карда як секунда дар як сония аз як ҷои дигар пайдо мешава ва гардаш хамай, ба мисли ки талаб кардестай ки лайк монен. Дан гирифтеси? Короче, ранги оҳуои пиёновори мебурояд. Дар ҳаминҷа тарси одамо дар ҳамиае ки чӣ хел ин оҳуи солим буду, дар як лаҳза якумуш ки аз дигар ҷо пайдо шуд ва дар дуюмуш ки бо саршаи хел ба мисли бечораҳо хам кардай. Ба фикрам хиёл кардай ҳамун матали тоҷикоро шнавидагиай чи сари хамаш ҳамшер намебарад, ба фикрам сарашай хам кардай ки одамои камера кардесиян накшаншам. Не, дар асл бародаро ин кора фаҳмонданаш хеле ҳам оддияй. Набояд та ҳайрон шавӣ ки барои чӣ оҳу дар инҷа гум шиду аз инҷа пайдо шид. Бояд иша фаҳмӣ ки ин оҳу дигар оҳуай. Всё, тамом. Камед дамиҷа видео тамом шид. Ин оҳу дигар оҳуай ва барои чӣ калаш бечора хамай, сари хама шамшер мебара, гуфтани матала гӯш кардагӣ нестай, просто ин бечора инвалидай, мақсад ягон кас захват кардагиай гарданаш ё ин ки ягон тир хӯрдагиай, ё ин ки гарданаш шикастагиай, мақсад дар вақти ягон салто задан. Тамом, всё, видео тамом шид. Видеое ки айни замон мо шумо тамошо мекунем, ин видео тамоми одаморо ба ҳарсу ҳарос овардагиай.
ҳарсу ҳарос ба тарсу ҳарос овардагия ба хотири оне ки и ба мисли як чӣ мегӯям мира ҳашароте астае ки дар болои об мепарид ку думоша мекандин дар дурунаш чӯб мезадин ку иша ба иш пайваст мекардин номша медонам шумо чӣ мегуфтин хай мо чӣ мегуфтем ва дар видео ма гуфта наметонам ова чӣ кор мекард ку ҳамун ба мисли ҳамун ба назар мераса стрикоза меган ира урусо ва дар ҷа ҷолибиш онае ки хеле ҳам калонае ва ҳама ҳайрон шудае ки и чие и фотошоп боша ё ин ки ягон монтаж боша ё ин ки ягон намедонам инопланетянин ба фикри ма чӣ хеле мира нашнохтен и унамо гораҷмона гая кунфу панда Panda omade sa zimino larzdesa. ва шумо тамошо кинед бардоро барои муқоиса кардан оҳуиро ки дар кадри пушт чай оҳу чанд қадараю и чанд қадарае ира агар ки мо ба камера бифаҳмонем бале чизе ки объекте ки дар назди камера наздиктарае ӯ калонтар метавад чем объекте ки дар пушти камерае яъне ки аз объективи камера дуртарае аз ҳамин хотир и одаморо ҳайрон кардае ки чӣ ба ин қадар калонае хей кунфу пандаро тамошо кунед протеин хӯрда видеои хеле ҳам даҳшатноки дигар аз Мексика дар одамо ба назар мерасад ки чизи хеле ҳам даҳшатнок ӯро пайгирӣ мекунад яъне ки ҳамин хел ҳолат ҳаст вақте ки шумо дар ягон ҷои танҳоӣ равен дар шумо дар назартон мерасад ки гӯё чизе аз дими шумо омадааст ва мо ҳам ҳамин хел чиз ҳис мекунанд ба ғайр аз ҳис карданашон ӯ мешунаванд овозҳои хеле ҳам ҷолибу ғайриоддира баъди хабараш шнавидан шикорчиҳо истифода мекунанд аз квадрокоптере ки камераи инфракрасни дорад яъне ки камерае ки дар шаб ба навор гирифта метонад ва дар ин кадр дида мешавад ки чизи хеле ҳам бо қадди баланд дар дуруни ҷангал ба суръати баланд рафтаестай бе фонарик яъне ки ин чизое ки майдачаакҳое ки мо дидистем и группаи одамое ҳастае ки аз лагеран ҳамино тарсидагиянд аз оне ки чизе аз думи ӯо пайгирӣ кардаестай ва агар оҳиста мо нигоҳ кунем аз ҳамун чизе ки ӯо гӯё тарсидиянд ҳамун чиз дар кадр афтидагие дар кадри квадрокоптер албатта хуб фаҳмида мешавад ки ин яке аз одамои дар лагер буданестае ки аз гурӯҳи хучон ақиб мондае ба фикри шумо ин сояи чие ва ки дар ҷангал пинҳон мешавад фикротно дар комментария бинависен ман хел мегуфтам агар ки намефаҳмидам хай я шимпанзе охи бечора сайругашт кардесай чиз дигар шумо дар ҷангал рафтин гуфта дамгирӣ намемонен шимпанзеҳо бигардан истироҳат кунанд ё ин ки Мексика ягон кас просто через Мексика Америка рафтания моли да Америка бираса мега ки ма будам видеои ки айни замон мо шумо тамошо мекунем тавассути камераи ба навор гирифташудагие ки дар болои яроқ мондагие ва ира рейнҷро ба навор мегиранд ва чӣ хеле ки шумо дистен ин чизе ки дар кадр метава намехоҳад ки ӯро бинанд ва аз ҳамин хотир хича нишон додаистай нелогично хай шумо фикрот дар комментария бинависен ки ба фикри шумо чие дар яке аз паркҳои шикорӣ дар Египет як турист шутури бекалара ба навор мегирад ака бекала шутури беақла неву мақсад бесара яъне ки аз гардан боло як кулак ҳастае ку ҳамун набуд ҳоло тамошо мекунем видеоро албатта дар охири видео фаҳмо мешавад ки шутури хеле ҳам хитри будае дар ӯ параи баданаш калаша пинҳон кардае медонем ку гардани чӣ қадар розае пранк ай шутур нависен ва ҳамчунин бинависен ки ман видеоро ба фикри худам комментировать кунам ё ин ки не ҳамин хел дурӯғакӣ бигӯм ки ҳо ман тарсидесам ну хатия ман ин кора карда наметавонам агар ман натарсам ман мегӯм ки ман натарсидам хатия ман ҳеҷ наметарсам в общем инам хеле видеоҳо фикри ҳақиқатно дар комментария нанависен дар видео лайк намонем подписатся накунем зангуларо наҷақен ва видеоҳои дигари канали мара дар болои экран мебурая плейлистро тамошо накунен ҳамада хайр то видеоҳои оянда чӣ гапе гуфтам баръакс кунен